сархати хабарҳо. худкушӣ бо 26 зарбаи корт. хушномани манора худро қисман гунаҳгор эътироф кардааст. мусодираи наздик ба $30 миллион дар марзи тоҷикистону қирғизистон. наҷоти ҷаҳонгарди рус аз баландии кӯҳҳои варзоб. рӯзатон ба хайр, бинандаҳои гиромӣ, умедворам хубед. навиди бомдодиро аз душанбе тақдиматон мекунем. имрӯз 18 октябр аст. ҳавошиносон дар тоҷикистон аз мардум хостанд то 2 рӯзи оянда эҳтиёткор бошанд, зеро ҳаво дар кишвар тағйир меёбад ва дар водиҳо ва ноҳияҳои кӯҳиву наздиккӯҳӣ боди сахт ва борон пешгӯӣ шудааст. дар баёнияи маркази ҳавошиносии тоҷикистон омадааст, ки аз 18 то 20 октябр ҳаво тағйир меёбад ва мумкин аст бар асари ворид шудани ҳавои сард аз қисмати Аврупои Русия дар аксари ноҳияҳои вилояти суғд паст шудани ҳарорати ҳаво рӯзона то 8-10 дараҷа дар назар аст. дар ноҳияҳои дигар ба истиснои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳарорат то 8 дараҷа паст мешавад. бо назардошти ин ҳама кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз шаҳрвандон хостааст эҳтиёткор бошанд. дар чунин рӯзҳо кӯдакону наврасонро барои ҷамъоварии ҳезум ва алаф, чорвочаронӣ ва анҷоми корҳои дигари саҳро равон насозанд. ҳамчунин аз сокинон хоҳиш шудааст, ки ғами саломатии худро низ хӯранд ва либоси гарм пӯшанд, то гирифтори ҳар гуна бемориҳои назири сармохӯрдагӣ нагарданд. биби Калон Назирова хушдомани Манораи Абдулфаттоҳ дар марги келинаш худро қисман гунаҳгор ҳисобидааст. ҷасади Манораи Абдулфаттоҳ, келини ин занро соли гузашта дар хонаш ва бо 26 зарби корд ёфтанд. мақомо дар аввал гуфтанд ӯ худкушӣ кардааст. пайвандонаш аз оғоз ба худкушӣ ӯ шубҳа доштанд. дар ин бора эътилофи ҷомеаи шаҳрвандии зидди шиканҷа ва беҷазоӣ дар Тоҷикистон, ки дар додгоҳ ҳуқуқ ва манфиатҳои Абдулфаттоҳ Мисҳоқов падари Манораро намояндагӣ мекунад хабар додааст. худи Абдулфаттоҳ Мисҳоқов падари Манора ба радиои Озодӣ гуфта буд, наздикони зан аз ӯ хостанд, ки аз гуноҳаш гузарад. ӯ гуфт барои ба ҷавобгарӣ кашидани омилони марги духтараш ҳама талошро хоҳад кард ва аз аризаи худ даст нахоҳад кашид. вакили мудофеи биби Калон Назирова хостааст нисбати зерҳимояаш қонуни авф татбиқ шуда ӯро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намоянд. аммо айбдоркунандаи давлатӣ ба дархости ҳимоятгар эътироз намуда аз додгоҳ хостааст онро рад кунад. наздикони зани боздоштшуда биби Калон Назирова дар ин бора суҳбат накарданд. кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон рӯзи 17 октябри соли ҷорӣ бо нашри чанд акс ва видео хабар дод, ки дар вилояти Бодканд аз кӯшиши гузаронидани маблағи бузурги асъори хориҷии нақд аз Тоҷикистон ба Қирғизистон пешгирӣ карданд. хадамоти матбуоти ин кумита иттилоъ додааст, ки аз як қочоқбар дар ин ҷо $2,750,000 амрикоӣ пайдо ва мусодира карданд. ин ниҳод нагуфтааст, ки ин маблағи калон ба кӣ тааллуқ дорад ва аз куҷову ҷониби кӣ интиқол дода мешуд. бино ба иттилои мақомоти амнияти Қирғизистон, 4 шаҳрванди ин кишвар, ки эҳтимолан ба фаъолияти ғайриқонунӣ даст доштанд, дастгир гардида дар боздоштгоҳи муваққатии вилояти Бодкан ҷойгир карда шуданд. ҷониби Тоҷикистон то ин лаҳзаҳо ба ин хабар вокуниш нишон надодааст. имдодгарони кумитаи ҳолатҳои фавқулода як ҷаҳонгарди рус ва ҳамсафари тоҷики ӯро, ки дар кӯҳҳои ноҳияи Варзоб нопадид шуда буданд, пайдо ва амну озод аз кӯҳи баланд ба замин оварданд. ин ҳодиса рӯзи 14 октябри соли равон рух дода буд. ин ниҳод хабар додааст, ки баъди дарёфти хабар дастаи имдодгарон ба ҷои ҳодиса рафта, гардишгари рус Илия Тулаеви 34 сола ва роҳбалади тоҷики ӯро аз баландӣ бештар аз 2500 асати бар пайдо ва беосеб поин оварданд. ин дуюмин ҳодиса дар як моҳи охир аст, ки сайёҳони рус дар ҳамин мавзеъ дар мемонанд ва имкони поин шудан наёфта аз кумитаи ҳолатҳои фавқулода кӯмак мепурсанд. ҳодисаи аввал 25 сентябри соли равон рух дода буд. 3 гардишгар дар кӯҳҳои Варзоб ба фалокат дучор омадаву яке ҳангоми афтодан маъюб шуда буд. аз ҳодисаҳои маргбор дар Хоруғу Рӯшон 5 моҳ гузашт. мақомот гуфтанд, дар ҷараёни амалиёт 29 касро нобуд карданд, вале то ин лаҳза радиои Озодӣ номи 34 кушташударо пайдо кард. онҳо киҳоянд ва дар чӣ шароит кушта шуданд. ному насаб, акс ва достони зиндагии онҳо имрӯз дар барномаи ахбори радиои Озодӣ ва саҳифаҳои он нашр мешавад.
бархе аз корбарони узбекистон шикоят доранд ки баъди сафари русиягиҳо ба ин кишвар суръати интернет паст шудааст. Як корбар аз шаҳри Тошканд ки аз интернети ширкати узбекистони уз онлайн истифода мебарад дар суҳбат бо бахши узбекии радиои озодӣ гуфт суръати интернет давоми як ҳафтаи ахир хеле паст шудааст. муштариёни ширкати фароҳамкунандаи дигари интернет дар узбекистон Саркор Телеком низ айнан ҳамин шикоятро доранд. коршиносон мегӯянд суръати интернет дар узбекистон баъди афзоиши сафари русиягиҳо ба он кишвар паст шудааст. ба гуфтаи онҳо ширкатҳои фароҳамкунандаи интернет дар узбекистон барои хизматрасонӣ ба муштариёни то ба ин ҳад зиёд омода набуданд. қаблан русҳое ки ба тоҷикистон омада буданд дар суҳбатҳои сарироҳӣ ба радиои озодӣ гуфтанд ки дар ин ҷо монданӣ нестанд, зеро суръати интернет дар тоҷикистон паст аст ва мехоҳанд ба кишварҳои сеюм аз ҷумла ба узбекистон раванд. Раҳим Саидзода вазири маориф ва илми Тоҷикистон зимни бозид аз кӯдакистони рақами 134 ва мактаби рақами 42 ноҳияи Фирдавсӣ риоя нагардидани реҷаи корӣ, тибқи меъёр ва дар вақти муқаррар шуда надодани хӯрок ба кӯдакон ва дар сатҳи зарурӣ ба роҳ намудани корҳои тарбиявиро ошкор ва ба мудири мактабу маорифи ин ноҳия барои ислоҳи камбудиҳо як ҳафта муҳлат додааст. Хабаргузори Азия Плюс бо такя ба вазорати маориф ва илм хабар додааст ки вазири маориф ҳамроҳи муовинонаш рӯзи 13 октябр аз ин муассисаҳо дидан кардааст. Ба таъкиди манбаъ дар мактаби рақами 42 маълум гардидааст ки корҳои тарбиявӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда нашудаанд. Дар саҳни муассиса ва роҳрафҳои он хонандагон бо якдигар бо алфози қабеҳ суҳбат мекарданд. Дар Тоҷикистон наздики 700 кӯдакистон вуҷуд дорад ки дар онҳо бештар аз 102 000 кӯдак таълим мегиранд. Дар мактабҳои кишвар тақрибан 2 миллиону 400 000 наврас таълим мегиранд. ба блогерони қазоқистонӣ пешниҳод шудааст ки дар ивази маблағ ба ҷумҳуриҳои худхондаи Донецк ва Луганск сафар кунанд. Алишер Эликбоев, блогери маъруфи қазоқистонӣ гуфтааст ба вай аз номи кадом як ширкати маъруфи Русия чунин пешниҳод шудааст. Ин ширкат ба Эликбоев пешниҳод кардааст ки ба ҳудудҳои ғасбшудаи Украина биравад. фармоишгар гуфтааст Эликбоевро бо ҳавопаймои махсус аз Остона интиқол хоҳанд дод. фармоишгар ҳамчунин гуфтааст ки зарур нест аз касе таъриф ва ба коре даъват кард, аммо бояд аз сокинони маҳаллӣ ва низомиҳои рус пуштибонӣ кард. ба ӯ ваъдаи маблағи калон доданд. Эликбоев гуфт ширкате ки ба вай ин пешниҳодро кардааст дар бозори Русия чандин сол аст ки фаъол аст. Алишер Эликбоев танҳо касе нест ки ба ӯ чунин пешниҳод шудааст. Вай бовар дорад ки блогерони дигар мавқеи принсипалӣ надоранд ва мумкин аст ба ин гуна пешниҳодҳо розӣ шаванд. бахши якрӯзи таърих тақдиматон мешавад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихи 18 октябрро фаро мегирад. 18 октябри соли 1992 овозхони саршиноси тоҷик Кароматулло Қурбонов ва аъзои дастаи ҳунариаш ҳангоми бозгашт аз як базм дар ноҳияи Ёбон кушта шуданд. ин қатл ба оташи ҷанги дохилии Тоҷикистон рӯған рехт. гумон рафт ки он кори дасти мухолифон аст, вале дертар ошкор гашт ки овозхони маҳбуб ва дӯстони ӯро Абдувосит Самадов ва мусаллаҳони ӯ ки тарафдори фронти халқӣ буданд ба қатл расониданд. 18 октябри соли 2019 Бонки Миллии Тоҷикистон дар рӯйхати афроди алоқаманд ба терроризм номи 2400 нафарро нашр кард. дар он 122 нафар аз ҷумла рӯзноманигорони мунаққиди ҳукумат ва фаъолони сиёсӣ ҳам ҷой дода шуданд ки барои мавқеи сиёсиашон мавриди таъқиби мақомот қарор гирифтанд. Бонки Миллӣ таҳияи ин феҳристро як амри зарурӣ дар чаҳорчӯби ҳамкорӣ бо Созмони Байналмилалии мубориза бо пулшӯӣ номид. баъди эътирозу маҳкумияти бархе журналистони тарки Тоҷикистон карда исми онҳо аз ин феҳрист берун карда шуд. шаби 17 ба 18 октябри соли 2017 қабри яке аз раҳбарони замони шӯравӣ ва қаҳрамони Тоҷикистон Бобоҷон Ғафуров аз боғи айнии шаҳри Душанбе ба оромгоҳи Лучок кӯчонида шуд. пеш аз ин қабрҳои Ҷаббор Расулов, раҳбари пешини Тоҷикистон, Боқир Раҳимзода, шоири маъруф Камол Айнӣ ва ҳамсараш Муқаддима Ашрафиро низ кӯчонида, дар ин ҷо танҳо оромгоҳи Садриддин Айнӣ монд ва бозсозӣ шуд. ҳукумати Тоҷикистон дар шарҳи ин қарори худ гуфт, ҳадафаш омехта накардани макони тафреҳ бо оромгоҳ аст. Бонки Миллии Тоҷикистон қурби Сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз чунин таъин кардааст. навиди бомдодиро тамошо кардед. матлабҳои аз ин бештари моро метавонед дар вебсайти радиои озодӣ зери нишони озодӣ.орг пайдо кунед. то барномаҳои баъдӣ хайр, худо нигаҳдор.